Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ютуб канали мо Насим Теҷе. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон, худованд нигоҳбонтон бошад. Дӯстони азиз, имрӯз 4 апрели соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 128 сомонӣ мебошад. Касоне ки дӯстон хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ина марҳамат дар ватсайп мо роӣ кунед, иншоалло ки реклама карда дар наврои оянда фурӯхта медиҳем. Рақамҳои ватсайп мо 911 32 43 44. Дӯстони азиз, навори имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Кӯлоб, шаҳри Бухтар, шаҳри Ҳисор. Хулоса як квартира дига аст аз шаҳри Ваҳдат. Навора бо диққат то охир тамошо кунед, лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. Миннатдорам аз ҳаматон. Ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. Зиндаву сарбаланд бошед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Квартираи фурӯшӣ ҳастаи квартираи арзонакак аз яъне ки шаҳри Ваҳдат гуфтагие ки назди Пажарка. Хона дӯстон айни ҳол коробка ҳастай духонага 59 квадратни метрай. Хона дӯстони азиз, яъне ки дом 6 этажаҳай хона қарор дорад дар 4 этаж. Монолит кардагӣ ҳастай, яъне ки шкатур кардагӣ ҳастай дӯстони азиз. Хулоса электрикиш кардагӣ ҳастай, монтаж кардагӣ ҳастай. Хона дар 4 этаж, нарша 270 000 сомониш мегӯям. Муомилаи хуб дорад бародари азиз. Дар шаҳри Ваҳдат назди Пажарка духонага масоҳати хона 59 квадратни метрай. дӯстони азиз, аз 270 000 сомонӣ боз аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. Гуфтагие ки иншоалло ки арзони хуб мешавад. яъне ки савдо дар назди ҳамин хона метавонед дар рақамҳои ватсапшон 006 99 22 36 қади ва рақамҳои дастиш 780 81 97 97 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо салом расонед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. Хонаи дуюмиамон қарор дорад дар ноҳияи Варазоб, маҳаллаи Шодоб гуфтагӣ. Яъне ки дар ноҳияи Варазоб гуфтагӣ рӯ ба рӯи бозори Кушониён. Маҳаллаи Шодоб дар 2 сотиқ замин сохта шудааст. 6 дар хона дорад, 1 то таххона дорад, 1 то кухня дорад, 2 тои дигар бания, 1 то ҳоҷатхона. Обу свет мушкилӣ нестай, пастани яъне ки доимӣ аст. ва дӯстони азиз, нархи хонара 700 000 сомониш мегӯяд. Боз гуфтагие ки савдо дорад ва дар ноҳияи Варазоб гуфтем маҳаллаи Шодоб рӯ ба рӯи бозори Кушониён. Касоне ки дӯстони азиз аз тарафҳои Варазоб хона халқ бошед, 6 дар хонаи хона деэтажаи ягон расход надорад, фақат медорои зиндагӣ мекунӣ. нарша 700 мегӯяд, боз савдо мешавад. рақамҳои ватсаби ҳамин бародаромонагиай 915 35 99 55 қадар метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, нигоҳ кунед, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, мехоҳед ки рекламаш кунед, ранги ҳамин акамон телефона баракӣ биқапен. мисол ростакӣ нақапен ки шитоби баразни ютуб туғрид намегира. баракиш меқапен, камераш мекунен, мода ороиш мекунен. мо иншоалло ки дар наврои оянда реклама карда фурӯхта медиҳем. ва дӯстон, рақамҳои ватсаби мо 911 32 43 44. дар ватсап салом бинависен, ҳамаи маълумоти пурраша нависта роӣ кунед. иншоалло ки реклама карда фурӯхта медиҳем. лубои чизҳои дӯстони азиз роӣ кунед, мо рекламаш мекунем. раҳмати калон барои дастгиритон.
дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи восеъ кӯчаи Вализода, яъне ки аз тарафи Банияи Сафаралӣ, сеюм кӯча, 4 дар хона, дорои 5.5 сотиқ заминай. Хулоса дӯстони азиз, гӯш кунед, 4 дар хона дорад, 5.5 сотиқ замин, кладовка, духхона, бания, нонпазхона дорад, свет, об ҳам дорад, больница, масҷид, мактаб дар наздикии хона ҳастай. Нархи ин хонаро, бародари азиз, 260,000 сомониш мегӯяд. Се тарафи хона маҳкамай. Дар ноҳияи восеъ гуфтем, кӯчаи Вализода. Нархша 260 мега. Марҳамат, дар ватсапашон метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст дар Федератсияи Россия, яъне ки дар Московская област, дар Раменский район. Гуфтагиай дӯстон ки дар хона сохтагиай кухни ҳам дорад, калидор дорад, гирду атрофаш маҳкам, масоҳати заминаш 12.5 сотиқ заминай. Ва дӯстон гуфтагиай ки то метро Котельника 1 соата раҳ мебошад ба мошинхади то аэропорт, то аэропорт Жуковскийра мисол 40 дақиқа раҳай ва электричкам дар наздики хона астай, 12 дақиқа бо мошинқадӣ мерай. Хулоса дӯстони азиз, касоне ки аз Федератсияи Россия хонахар бошед, нархша 1,200,000 рубли русиш мегӯяд, бо савдо мешавад. Марҳамат, дар рақамҳои ватсапашон метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён, ҷамоати деҳотии Сарвати Истиқлол, деҳаи Ке Гуло гуфтагиай. Аз шаҳри Бохтар то хонара 12 километр ва дар тарасаи Бохтар, Ҷавдини Балхи, Калхозобод мебошад. Хулоса дӯстони азиз, 5 дар хонаи 6 сотиқ заминай. Устуҳо кор кардестанд, ҳоҷатхона кандестанд, бания кухнӣ сохтестанд, фундаментиш баландӣ тоза 100 квадратай. ҳавли 6 сотиқай, нархша 399,000 сомониш мегӯяд. 5 та ҳуҷра, 2 таш дарун ба дарун, 1 таш алоҳида мебошад. Свет ҳам гузаронагӣ ҳастанд. Марҳамат дӯстон, дар рақамҳои экранамда метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Меҳробод, 4 дар хона ва 4 сотиқ заминай, пушти мактаби президентӣ ва пушти вокзали роҳи оҳан. Бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. 4 дар хона дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. Кондитсионер, телевизор, диван, кресло, дивани дунафара, стиралка, бочкаи об ва ғайраҳо, яъне ки ҳамашон местанд. дӯстони азиз, маҳаллаи Меҳробод, қитъаи Дуда қарор дорад, шаҳри Кӯлоб, нархша 320,000 сомониш мегӯяд. бародари азиз, марҳамат, касоне ки хонахар бошед, метавонед дар рақамҳои экран буда 918 11 26 02 қадем метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат, касоне ки аз шаҳри Ҳисор хона гуфтагӣ буд, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, 3 дар хона ва 3 сотиқ замин документ дорад. Оби сед гуфтагиай ки об саҳар бегаҳ меояд, свет ҳам дорад. аз политехникум то хонара нимсоата ба маршрутка раҳ мебошад, яъне ки маҳаллаи Уртабуз, шаҳри Ҳисор. нархша, бародари азиз, 170,000 сомониш мегӯяд. гирду атрофи хона маҳкам, боз муомила дорад. марҳамат, дар рақамҳои экранамда 38 22 24 80 қадим метавонед занг бизанед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, поёни Корвон, яъне ки пеши Мошинбозор мебошад. 3 дархона дар 1 сотиқ замин сохта шудааст. Бания, кухни, ҳоҷатхона дорад. бародари азиз, 3 дархона 1 сотиқ замин, нарша 245 000 сомониш мега. Боз камтараки дига савдо дорад гуфтагиай. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 989 06 06 79 қад метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Навбаҳор. гуфтагиай дӯстони азиз ки 3 дархона 2 сотиқ замин, оби свет 24 соата ҳаст. хонаҳо евра ремонт кардагӣ, қолин, пардаи нави замонавӣ, яъне ки нав зиндагӣ кардагӣ нестемон вапшита. чизе ки ҳаст дар ҳамин ҷадидесин ҳамаш места. ноҳияи Кушониён, ҷамоати Навбаҳор, пеши дарвозаи Вахш, лави роҳ, якум хона. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ҳастанд. нарша 250 000 сомониш мега. охири нархаи дига илтимос беҳуда занг назанед барои нарха, яъне ки пурсидан. 250 000 сомон нархи охириша. марҳамат метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, яъне ки дар Шарора мебошад. 2 дар хонаи барак сохтагиай, гирду атрофаш маҳкам, 6 сотиқ заминай масоҳаташ. нарша бародари азиз 125 000 сомониш мега. боз қадди ҳамин хона иқайдия семиблок ҳам дорад. нархаш 125, 2 дар хона 6 сотиқ замин. рақамҳо барои тамос 002 55 58 23 қадди метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, охирон эълон ҳастае ки хонаи заминӣ гуфтагиай қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи 8. 2 дар хона сохтагиай ва дар 4 сотиқ замин. 4,5 сотиқ замин гуфтагиай дӯстон дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи 8, наздики бозор, беморхона ва коллеҷи тиббӣ. маршруткаи 2 ва 3 мегзарад ба наздики хона. документош ҳамаш ҳастанд, гирду атрофаш маҳкам, оби свет мушкилӣ нест. нарша 200 000 сомониш мега. марҳамат метавонед дар рақамҳои 987 91 64 88 қадр метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед, зиндаву сарбаланд бошед. навори мо имрӯза тамом шид. касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, мо дар роҳи кишинем дар реклама карда фурӯхта медиҳем. хайр дӯстони азиз.